ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст. Бадрон Toyota Camry ҳаст ки соли бароишаш 2009 сола ки полни худ дубайская. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2.4 литри гуфтааст. коробкаш автомат. сайстани мошин мегӯяд беҳтарин радной краска, хеле сафед. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегӯяд пачка, 4 та диска, кожни салон, электропакет, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. монитор, телевизор дорад. мошин мегӯяд бе камбуди 100% мега сайстаниш. нархи мошина мега 95 та мега бо арзонтар ам мешад. савдои хубам дорад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дубайская 95 000 сомонӣ арзонтар мешавад. омада мега аз пеш бинед маъқултон шава савдо мекунем. хоб ба кадоми шумо ки маъқул бошад номерошо мегафон навистага аст. марамат тамос гирем, пурра маълумотша фаҳмида гирем. шумо дам агарам хале мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад, марамат сурат маълумотша роя кунем. мо дар видеои оянда инам хел рекламада эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро Mercedes-Benz C-Class C-чка соли бароишуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотоша 8 литр гуфтааст. коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. инам хел раднои света, краска навай мегӯяд, камбудӣ надорад. 4 диска, 4 балони 80%, электропакет, салоншам тоза. мошин мегӯяд нахаду, ранги объемни кадаги бадро, яъне ки объемни ҳамин хел ҳастае. нархи мошина мега 37 та мега бо арзон мешавад. дар назди капоти мошина аз пеш омада бинед мега. агар маъқултон шава арзон мешавад. 37 000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо TCL аст, кор мекунад. маърамат тамос гирем. 37 та дар ноҳияи ёвон савдо ҳам мешавад. лайкотон нагузорем бадро ва имкон бошад навора дар ватсапи мотон падилса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон бояд тайга аст. Mercedes-Benz C-Class C-чка инам хели свет соли бароишуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. элеганс аст. соли бароишуш 1995 соли тоза. объем мотор 8 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. мошин мегӯяд инам хели сайстани дӯстони азиз ки тоқа вариантҳои сом мегӯяд срочно сум далкара мефурӯшад бо нархи 30 сомонӣ. бо ягон сом арзон мешавад. мегӯяд дар назди капоти мошин бошад дар шаҳри хуҷанди бостони қарор дорад. сечкаи простои 95 сол. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо билайна навистагӣ аст. марамат тамос гирен. ягон сом арзон мекунад мега бисёри бад не, яъне ки мумкин хай бо рафта биненад. 30 000 сомонӣ 95 солае. шаҳри хуҷанд. тоқа одамони харидор мега зангара беҳуда мегад нороҳат накунанд. агар шумо ягон мошин хар бошед, бадро кадом марка дар кораш буда дар комментаре нависед. мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем. танҳо даттаги видео нависед, халос. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро ВАЗ 2101 молодёжин аст ки мошинаи советский соли бароишуш 1977 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 4 литри 03, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. то моҳи марта мега ҳуҷҷат дорад. мошин мега срочно сум далокара мефурӯшад. тоқа суми холӣ. 4 диска, 4 балони 60%, инам хели краска, салон шамсоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. нархи мошина мега арзон кадам метия мега срочно сум далокара. нархи мошин 6000 сомонӣ бо ягон сум арзон мекунад. мошин бошад қарор дорад. инашам дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошон TCL кор мекунад. марамат тамос гирен. тоқа вариантҳои сума мегӯяд, яъне ки алиш намешавад. ба телефонам савдо намешавад. омада аз пеш бинед мегӯяд арзон кадам метия мега срочно сум далокара. марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро Opel Vectra аст ки соли бароишуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду 100%. бензин газ ҳардаш кор мекунад мегӯяд. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ мегӯяд. короче
10 литр да мегад 10 литр газ кати мегад мисол 140 ами ха мегарди бензинш ам кор мекна мегад бензинш ам мегад ами хел яъне ки хела мегад кам эконом мегад мошин 4 диска 4 балони 80% дорад. баъдро хай маълумоти пурраша бо аз соҳибашу худатон я бор дига мегирем. нархи мошина мегад 25000 сомонӣ мегем мегад бо арзон ам мешад омада аз пеш бинен мошин мегад 95 сола яъне ки расход надора хай нами хел 4 диска 4 балони 80% салон тоза радно красар хел сауза мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи ҷинникул яъне ки ноҳияи дӯстии ҳозира. маърамат рақамошон мондагӣ тамос гиред. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон дайво ласети аста ки намхали свети сафед соли барои 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотораш 6 литри прастой коробка механикаи мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин гази евро 4 дорад 4 таблонаи 60% дискаҳои худаш салон тоза электропакет мошин мегад нахаду кондитсионер ама 62400 солае ки бадрон тоқа варианти сумка тия мегад срочна сумка мефурӯшем бо нархи 20000 сомонӣ бо ягон сумка арзон ам мекина мегад мошин хайнам хе ҳолат мегад омада аз пеш бинен рости гап камбудиша ба мо нагуфтем барам агар кадом то конкрет мехарен бо як бор дига занг камбудиша пурсед барои ки камбудиша нагуфтиян барои ки ҳар одам ҳар хел меша бадрон хутон занг пурсем 20000 сомонӣ бо савдо мешад мошин бошад дар шаҳри душанбе қарор дорад. номерошон мегафон кор мекунад маърамат тамос гирен лайкора гузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро опел хечбек аст ки намхали свети сирх вишнои олучаги соли барои 1996 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. абё мотораш 6 литри прастой коробка механика ҳолати мошин мегад дар ҳолати средни миёна қарор дорад. мошин 100% мегад 96 солае средни ҳолат мегад нахадои хай баъзе ҷои нами тагош хали камкам краскаш бежефтага инам хали кор дорад фора як краскаш мекунад дига ҳамаҷош 100% инам хе радноя 4 балони 60% 4 диска дорад. нархи мошина мега 18000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мешавад мошин нахадо қарор дорад дар шаҳри кулоб. ва кадоми шумо агар бародор маъқул аст номери вавилоншон навистага аст кор мекунад маърамат тамос ки тоқа вариантои сум бо ҳамира мега ягон сум арзон мекунем. хечбек хамелешов кам кор дора метавонед ки дар ҳамин рақамошон бештар маълумот агар шаҳри кулобда қарор дорад маърамат занг занед. خب شما دام اگر خیلی ماشین فروشی ماشین برکاش خونه زمین کوارتیر تکنیک چیزی که نباشه برای فروختن معلومات صورت معلومات آدرس رو بگیرید مو نمیخواد فروشته میگذاره. هشتم ماشین فروشی است بادرو خوندای پورتیر است که ماشین برکاش سال برویشش 2001 سال که سودیفروش دیزل آبی موتور 2 لیتر کاروبکاش مکانیک سایستانی ماشین میگه نخدو بهترین سایستانی در ولایت کره یعنی که خوندای پورتر سویتی سفید کوژنی سالن الکتروپاکت بالونش 80% борд ҳамаш 100% мегӯяд бе ягон пӯсидагӣ нахадое ки хеле дасти як одам гаштага бардором. хундаи портер чӣ хеле шумо дар комментара хоҳиш кардин. нархи портера мега 45 та мега бо арзон ам мешавад омада аз пеш бине мега агар маъқултон шид савдо ҳам мешавад. хундаи портер нархаш 45000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо вавилон 918 навистага аст маърамат тамос гиред пурра маълумоташо фаҳмида гиред маърамат срочна. агар шумо ягон мошин хар бошад дар комментар нависед кадом марка кадом солош мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем фақат шумо сабр кунед танҳо дар комментар нависед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро ваз 2107 молодёжин аст ки соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. авбио моторша 1 литри прасто экономни гуфтааст коробкаш механикае ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин 100%. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи майи 2022 мегӯяд срок дорад тонировкаи ақибшам мегӯяд срок аст мегӯяд магнитофон диска балонош 80% навай мегӯяд раднои краска сафед бе камбуди бе задагӣ пӯшидагӣ мошин мегӯяд сайстани беҳтарин бе расход. خب بعدان چی معلوماتو که صاحبشون گفته است ما همون رو با شما پیشکش کردیم که جوش اگر نفهمیدین میگه زنگ زنه میگه بیشتر اینفورماسیون میگه با تلفن یعنی که برای آدمون خریدار شما دا میفهمن یعنی که زنگ زنه میگه میفهمن اگر خریدار باشن. نرخ ماشین میگه 15500 سومونه با ارزان میکنه میگه اومده از پیش بینه که التماس کردن که بهوده زنگ نزنن ماشین باشد در شهر دوشنبه پایتخت قرار دارد. با کدام شما معقول است این نمرهشون تیسل کار میگیرند معلومات بسیاری بعد گفتم میزنیم میتونین که در همین رقمشون زنگ زده پورا معلومات چگیرین لایک و تنوع برای عزیز دریغ ندارین چی ماشین در کار نایسای پیشکش میکنه.
мошини фурӯшии навбатӣ аз Subaru Mercedes-Benz C-класса ки C-чка Elegance соли барои 1995 солае ки бензини холия соди шӯриш. Авбиё мотори 1.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Раднои краска мехали мокри асфалта 14 электропакет 4 диска 4.80 дорад. Мошин нахадо мега Elegance чиста ягон расмон камбуди бе камбуди мега мошин 100%. нархи мошина мега 37 мега бо арзон омешад омада аз пеш бинен маҳқултон шид савдо мекунем. 37000 сомонӣ мошин бошад дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад чиста Elegance. ба кадоми шумо дӯстон агар маҳқул бошад хоҳем бештар маълумотро пурсида ин номерои мегафон тисо мегафон аста кор мекунад маълумот тамос гирем пурра маълумотро фаҳмида гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Subaru Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек намхали свети шоколадни соли барои 1996 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. авбиё мотори 1.6 литри простой коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарин газ бензин кор мекунад 4 диска 4.80 яъне ки нав аст мега балон салон тоза кагнада мега хадавой задаги пуштагӣ надора мошин мегад 100% ҳамин дуруни шаҳр яъне ки душанбеда гаштагия мошин мегад нахадо мега тоқа сум дар кора мега барои ҳамин мошина арзон фурӯхтаесем. нархи мошина бадо 28000 сомонӣ мега соҳибшон бо яъне ки муомила дорад дар назди капотуш. ина будан ки баъдоне ки дар комментария хоҳиш кардан ки ҳамхари хечбекҳои шоколадни монем арзонтар ина ба шумо вариантҳои хуб аст ки метавонед қатишон суҳбат карда арзон карда гиред. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад 28000 сомонӣ савдо ҳам дорад. номерои вавилоншо нависагар 918 кор мекунад маълумот тамос гирем пурра маълумотро фаҳмида гиред. ваз 21099 ҳастай баъдо соли барои 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мошинои советский ваз 21099 ҳаладиёжини бензин газ ҳардаш кор мекунад авбиё мотори 1.6 литри простой коробка механика ҳолати мошин мега нахаду раднои краска серебристи 4 бронаи соза мега дар ҳолати кория хоб дискаҳои худаш магнитофон ҳамаш кор мекунад мошин нахаду хадавоишам среди нашод ҳуҷҷат пусидагии чизо маълумот нест барои ҳамин шумо хотон мегӯянд ки нашод пусидагӣ ё ки ҳуҷҷат ичо маълумот нест ба фикри ман соза мумкин як бор тамос гирифта мегирен. нархи мошина мега 12000 сомонӣ мега бо арзонам карда мешавад омада аз пеш бинед. мошин мега нахаду раднои краска серебристи фақат мегире ҳам мекунем арзонтара мешавад 12000 сомонӣ мошин дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст инашам номери мегафона кор мекунад маълумот тамос гирен пурра маълумотро фаҳмида гирен. агар шумо мошин харид бошед дар комментария нависед кадом марка мо ба шумо пешкаш мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видео оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.